Ошта хай бигирем як чилтай. 45. Ай Тоҷикистон чанд сола бро? 13 сола шумо дар за бизнес чиқадр аст бизнес? Бизнес ништияга мешавад. Чанд қаша даҷа кор киста? Даҷа гдета як 4 сол мешавад. Стоит ай магазин ки магазин ки шудан ам ки бизнес кан дар шаҳре ки стоит ай не? О нормалия ки хами арендаш камтарак арзонтар боша хеле соза мешавад. Даромад баромад чиқела чанд қа баромад ник чанд қа даромад ник нист ай? Даромад чам соза баромад чам соза. Хато кан накоро? О те тоқат мекунӣ ки чиқо мекунӣ? Мева як ҷой мева. Мевои на. Сон мекашӣ. Покистон, Озарбойҷон. Ҳама ҷо ҳаст. Ва мединам. Не як ноиш Тоҷикистон нахоб. Мева ҷа мева тамом кардага. Ширин шидага. Мева озан вақти ҳами чиз шад. Чанд сола кор кардиста? Значит, стоит, а? Хеле точка кардан, кор кардан хуб ай, а? О, мешавад. Даромадаш хуб ай. Даромадаш хуб. Ина бародаро. Ин бародаро. Блогера, Ҳам блогер. боша, маълумот гирифтем. Ин бародар бо блогер ай, а? Дар шаҳри Тимур. Чи ай номи канале? Номи каналом? Ҳиндустан ай. Хави гапица. Не ҳамин сос. Ина тарбузо, тарбуз ҷо, тарбуз. Тарбузи Қазоқистон. На бародаро, мазаш хеле мазаш. Баъд чек зада метинем ам ки? Мебрем, чек. Ҳам хеле данқат боша, мо банди паш мекунем. Маҳкум шид мегирем, маҳкум нашид ҳичи. Кубги ача бардода даст я бинем ам пораша. Я пораша бикунем. Я суат севачо дигем. Еше на зинда бузгар нест. Ма рафтам, барои кор шуда. Намурҳои навбанава тамошо кенда канам. Салом бародаро, дар шаҳре ки Термур як чанд бародароне ҳастанд ки ба мева ҳатто модарҳое ҳастанд, занҳое ҳастанд ки ба мева бизнес кушодагианд дар шаҳре ки Термур ҳам будка мондагианд. Вот медроем қачон я ҳам суҳбат нишем. Салом алейкум. Тарбуз ҷака? Не хахидиам суҳбат чӣ? Я бародаро тамошо кунед. Ям як бародари тоҷика ки дар шаҳри Екатеринбург дар ин пеши супермаркети Кирский кушодагиай хеле точкачо. Ай мевои хориҷа сар кардаги то мевои Тоҷикистон. Як бародармон аз шаҳри гуфтигапҳои Екатеринбург мехоҳем имрӯз камтарак дар бораи меваҳои шаҳри Екатеринбург ва бизнес дар шаҳри Екатеринбург чӣ хел аст ба шумо гап занам. Бародари азиз чанд сола дар шаҳри Екатеринбург ҳастем? Салом алейкум. Як 5 моҳ мешавад дар шаҳри Екатеринбург. Наминҷа савдо дорем хай. 5 моҳ ба ҳамин кор машғулӣ? Савдогар? Савдо. Мева як ҷо меям? Меваи Тоҷикистон, Ташкент. Чӣ хел аст савдо? Савдо ништия. Дар вақти карантин савдо ҳаста? Савдо соз тинҷа. Соз мешавад савдо. ҳамчун савдогар продавец кор мекунӣ ё ки савдогар? чӣ хеле ба шарти шароити маблағ моҳонаш чӣ хеле? Мардум мегӯяд кор нест, ина бисёрш мақсад ба хона шидаги кор нест мегӯяд кор ёфта. Чӣ хел ёфти ҳамин кора барда? Хай омадем, пирстем, суроғ кардем, мо ҳам бекор будем. Карантинда. Кам қабул мукард, кор кайсем ҳаминҷа савдо состем, савдо кардесем. Махфӣ набошад чанд сум мегиред? Моҳошта хай мегирем як чилтай. 45 та мешавад беҳтарин бародар раҳмати калон. Ина дӯстони азиз чӣ хел ки шумо фаҳмидед бародаро дар шаҳри Екатеринбург кор карда истоданд ва салом алейкум. Сӯзи як кашида саломати худо. Салом харбузам ҳаста, а? дӯстони азиз ин дар наздики чиро ки гуфтем бозори харби бузург Таганская ва Кирский магазин мебошад. Саломат бош. Дӯстони азиз дар охир ба шумо расондадем яке аз
ҷойҳои беҳтарине ки мардуми тоҷик ва дигар мардум ки ба берун аз кишварҳои худ меоянд дар инҷо кор ва фаъолият мекунанд. Яке аз онҳо ин бародарон мебошад ки аз худи шаҳри Исор аз Тоҷикистон омада дар инҷо точкаи шаурма кушодаги кор карда истааст ва шумо каме ҳам бошад маълумот мегирем. Инам дар ҳамин назди Кирский магазин и тоҷикое ки дар шаҳри Екатеринбург кор мекунанд. ина бародаро шаурмаи халял аз як спос мекунем нархи навошуна дар вақте ки бемории вай ҳаст навин аснага шашлик дора ба баранина кускови лилакабо шаурма классический сирная выпечка. Ондойко салом алейкум. Назяк ҳаст саломату хуб куро чӣ хел монда набошед куро чӣ хела ё фақат халола продукта ҳама халола худтон ташкил мекунед қасобои ҳамин наздикии худмон акай аваз саломат бош. Чанд қашиди бародарҷон кор кардиста инҷа? дар инҷа дуюм ҳафта пеш чӣ кор мекардӣ? шашлик мекушти о пеш декоза рост мебарад и випичкорам худат мекунӣ бародарҷон? худ худеса саломат бош бародарҷон. чӣ хеле даромаду баромадаш чӣ хеле кӯя магазин дар вақти карантин кор ҳастай нестай? стоита дар ин шаҳри Екатеринбург хеле будка ягонҷо точка гирифта кор кардан стоита ё не стоита чӣ хеле кӯя пешниҳод мекардӣ ба ман? чӣ хел бугум ҳамун кор мекардаги одам айдатш биёя худаш сар куна кора мақсад ҳам марда ки медоги зарбата ба кисаи худаш мемон худаш кор куна агар мона ки ойлик тия кор куна ба аренда ба коргароро кор менем барои худаш ичи намемонад бози дар момент ситуатсиям хеле вобаста ва ҳар каса вобаста хеша чӣ хел кор мекунад саршавишта любой точка савду систа агар ойлик метия ва дахлаш ич намемонад як мо ду мо се мо ҳамин пешниҳод дорем ки касе ки корро сар мекунад аввал бояд худаш кор кунад то вақте ки мақсад камтар агар клиент пайдо шид камтар кор пешраи рафт одам мегирад баъд метавонад дуюм точка шояд яъне стоитай кор кардан чанд солае вообще то дар шаҳри Екатеринбург ҳастед ё ки дар ҳамин Россия берун аз кишвар кор кардаистед? чанд сол шуда шумо кор кардистед? ай Тоҷикистон чанд солае буд? 13 солае шумо дар ин ғарибӣ кор кардистед. Саломат бош бародарҷон, раҳмат дорем. ина бародаро чӣ хеле ки шумо аз худи онҳо шунидем саломат бошем. мо кӯшиш мекунем ки чунин бародарро бисёртар пайдо кунем ва барои шумо як хабари хуш як навигари пешбарод намоем дигарбонтон бошад ба ғайраи мардуми тоҷику дигар мардуме ҳасте ки дар инҷо на танҳо дар инҷо дар шаҳри Екатеринбург дар ҳар куҷо точкои манаки будкои павилончои худро доранд. худо нигаҳбонтон бошад дӯстони азиз. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми в этот колокольчик. Классный каналчик, звонкий колокольчик. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми в этот колокольчик. Alamegum bachama alayo alayo alaye alaye alamegum shirin zabun alaye alaye alamegum bachai bachamaye alamegum balamaye joni shrini mo mashallaye alayo alaye alaye جانی موج بچه کلان شوی بیغم و درد شوی بچه چقان شوی و دولت خدمتگار شوی بچه می جانی مومش علایه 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 علایه. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео,
видео, то нажми вот этот колокольчик. Классный каналчик, смотри колокольчик. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми вот этот